Иржи гуфт ки ту ба ҷодугарӣ машғулӣ ва қувваи ҷодугаронро истифода мебарӣ. Саволи ман оддӣ аст. Оё ин рост аст ва ту дар ин бора чӣ мегӯӣ? Ин ягон маъно надорад. Ман имконият дорам. Чизеро ки ман талаб мекардам ба ман доданд. Барои ҳамин ман дар ин ҷоям. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Ки якум савол дорад? Аз чемпион Алекс Перейра оғоз кардан мехостам. Алекс, дирӯз Иржи гуфт ки ба ӯ тағйир додани нақша шарт нест. Асос ӯро хуб иҷро кардан аст. Оё ту бовар мекунӣ ки ӯ нақшаи худро тағйир додагӣ нест ва ту ин суханҳои ӯро чӣ гуна шарҳ медиҳӣ? Ман дар ин савол ба ҷои ӯ ҷавоб дода наметавонам. Мо ҷангварони сатҳи олием. Барои ҳамин ӯ ягон чизро албатта ки тағйир медиҳад ва мо ин чизро мебинем. Ва боз Алекс, ту дар кикбоксинг ва ММА реваншҳои зиёд доштӣ. Гӯй ки калид барои кори худро такрор кардан дар чист? медонӣ, нигоҳ нокарда ки ин реванш аст, ман ба ин муҳориба чунин мебарам, гӯё ки пеш бо ӯ ҷангидагӣ набудум. Ман боварӣ дорам ки ин муҳорибаи сахт мешавад, чунки ӯ тайёр аст, ман тайёрам ва мо шуморо хурсанд мекунем. Ташаккур Алекс. Ва савол ба Иржи. Ин муҳориба дар муддати кӯтоҳ аст, лекин ту дер боз ин чизро мехостӣ. Шумо аллакай як маротиба ҷангида будед. Гӯй ки чӣ қадар вақт ту барои ин ҷанг омода шудӣ, барои реванш бо Алекс пеш аз оне ки ин ҷангро ташкил карданд? 3 ҳафта. 3 ҳафтаи охир ман омода шудам. аз 2 ҳафтаи охир бошад омодагиҳои худро ба анҷом расонидум. Лекин ин чиз муҳим нест. Ин ягон маъно надорад. Ман имконият дорам. Чизеро ки ман талаб мекардам ба ман доданд. Барои ҳамин ман дар ин ҷоям ва нишон додан мехоҳам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. Ман доимо танҳо як ҷавоб дорам. Ба пеш. Савол ба Брайн Ортега. Ту чандин сол дар топ 5 рейтинг будӣ. Ту бо чемпионҳо ва довталабҳо ҷангидаӣ ва ана акнун ту зидди шахсе мебароӣ ки дар топ 10 нест. Гӯй ки ғалаба дар ҷанг зидди Диего Лопес ба ту чӣ медиҳад? ин танҳо як ғалабаи дигар аст. Тамом. вақте ки дар октагон ду греплер вомехӯранд, мо доимо ҷанг дар стойкаро мебинем. Барои ҳамин вақте ки шумо малакаҳои Диегоро омӯхтед, шумо аз ӯ чӣ гуна ҷанг интизоред? ӯ дар ҳама мавқеъҳо ҷангвари сахт аст, дар стойка, дар замин. Барои ҳамин ба он ҷо баромадан ва ҳис кардан дар кор аст ки чӣ гуна аст ва ҷанг чӣ гуна мегузарад. Дар стойка ҷангро оғоз кардан ва баъд маълум мешавад ки шуморо чӣ гуна ҷанг интизор аст. Савол ба Диего. Чӣ гунае ки ман гуфтам Брайн бо беҳтарин аз беҳтаринҳои вазни ним сабук ҷангидааст? Бисёри мухлисон ба ғалабаи ту боварӣ доранд. Ту аз Брайн чӣ гуна ҷанг интизорӣ? ман фикр мекунам ки мо рӯҳи ҳақиқии ҷангварони мексикоиро нишон медиҳем ва шумо рӯзи якшанбе ҷанги олиҷанобро мебинед. саволи ман ба Алекс. Иржи гуфт ки ту ба ҷодугарӣ машғулӣ ва қувваи ҷодугаронро истифода мебарӣ. Саволи ман оддӣ аст. Оё ин рост аст ва ту дар ин бора чӣ мегӯӣ? ман фикр мекунам ки ҳама дар ҷаҳон рӯҳи худро дорад. Мо на танҳо бадан дорем. Барои ман ин хеле чизи муҳим аст. Аз ҳамин сабаб агар ки ӯ ҳоло ҳам ин чизро нафаҳмида бошад, пас ин проблемаи ман нест. савол ба Дана Вайт. Ту гуфтӣ намедонӣ ки кадом ҷанг ҷанги беҳтарин нишон мешавад, ҷанги асосӣ ё ин ки дуюм ҷанги асосии турнир. Шояд ту 2 бонус барои ҷанги шон медиҳӣ? нафаҳмидам чӣ бояд кард? Шояд 2 бонус барои ҷанги шон медиҳӣ, дар ҳоле ки мо чунин номзадҳои хуб барои ин бонус дорем. ин бонусҳоро $303,000 кун. Чӣ гуфтӣ? онҳоро $303,000 кун. майлаш, хуб мекунем. лекин $303,000 не, танҳо 2 бонус мекунем.